ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Дар якчанд дақиқа меомада бо шумо ҳастам ва мехоҳам имрӯз рангҳоро, касоне ки хоб мебинанд дар либос, мошин ва чӣ ашёе ки мебинанд, аввалан ба ранги он диққат бидиҳанд ва аслан вақте ки инсон ба ранги ӯ диққат дод, хоби ӯ пурмазмун ва пурмаъно мешавад. Ва ман мехоҳам имрӯза рангҳоро таҳвил намоям ва баъд аз ин ҳам як-ду чизи дигарро таҳвил менамоем. Рангҳо. Дар хоб ранги сафед дар либос ва ғайри он далел бар дурусткорӣ ва диёнат аст ва ранги сурх барои мардон ранҷ ва нороҳатӣ ва барои занон хуб аст ва ранги сабз дар либос ва чизҳои дигар барои мардон ва занон хайр ва ростӣ дар умури дин ва дунёвист ва ранги зард бошад барои мардон ва занон далел бар беморӣ аст ва ранги сиёҳи либос барои мард ва зан нишонаи ғам ва мусибат аст ва барои касоне ки ҳамеша сиёҳ мепӯшанд зиёне надорад ва ранги кабуд дар либоси занон ва мардон далели андӯҳ ва мусибат аст. салом кардан дар хоб. агар касе дар хоб бубинад дӯсте ба ӯ салом кард, бо душман сулҳ мекунад. агар бубинад шахси ношносе ба ӯ салом кард, ғарибе ба ӯ дӯст ва ошно мешавад ва агар бубинад саре ба ӯ салом кард ва ҳаргиз он шахсро надида буд, аз азоби илоҳӣ дар амон мемонад. агар бубинад маъруф ва ошное ба ӯ салом дод, бо зани зебо издивоҷ мекунад. чормағз. дидани чормағз дар хоб далел бар моле аст ки бо ранҷу заҳмат ба даст меояд. агар бубинад бо чормағз бозӣ мекард, бо касе мурофиа ва хусумат мекунад. пойафзол, яъне барои мардон аст фақат. пойафзол дар хоб далел бар зан аст. агар бубинад пойафзоли нав ба по кард, зан мегирад. агар дар хоб пойафзоли худро сиёҳ бубинад, он зан сарватманд аст ва агар пойафзоли сабз бошад, он зан афиф ва порсо аст ва агар сурх бошад, он зан афиф ва дӯсту ҳамдам аст ва агар зард бошад, он зан беморрангу зардчеҳра аст. тамом шудани кор. агар касе дар хоб бубинад ки корҳои дунявии ӯ тамом шуд ва ба мурод ва манзури худ расид, ҳол ва вазъаш дигаргун мешавад.